салом алейкум, духтарони азиз. рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз ҳамроҳи шумо камтар суҳбат мекунем ва якбора кори полезникати машғул мешавем. инҷа ҳамроҳи фарзандо себ переборка карда истодаем. ина оилави духтарон. инҷа додарам себ овардааст. як қисмаша ҷем тайёр мекунам ва ҳатман барои шумо тарзи ҷем омода карданама духтарон навор мекунам. як қисмаша қоқ мекунем барои компот, барои зимистон. тарзи омода кардани ҷема ҳатман навор мекунам ва ман чӣ гуна тайёр мекунам ҷема духтаро. як ящик себба, тақрибан 10 кило себба, 1 кило апелсин ва 1 дона лимон илова мекунам. беҳад болаззат мешавад. ина духтаро фарзандо ҳама асбаи кор ана михел майда кардем. 10 ящик буд, камтармон ё 12 буд, ба хотирам нест. ана михел бачаҳо ҳамаш меҳнат карда истодааст. ой, аккуратно. инҷа Настенька ҳамроҳи ман, ёрдамчии номерадини ман, онҳое ки пайваст шуданд эфири мо ва як бори дигар хуш омадед духтарони азиз. ана инҷа дидед ҳами себои баъзеҳош уже сиёҳ шудагӣ, ҳамноша переборка мекунем, дурустоша майда мекунем. ана михел майда мекунем. духтарои азиз, так ҳозир саволотона бинам. салом алейкум апаҷон, салом апаи рудоба золушкача навиштанд. ва алейкум салом хоҳари азиз, онҳое ки нав пайваст шуданд ба эфири мо, хуш омадед ҳамаатон. так 112 нафара айни ҳол. духтарои азиз, дина дар бораи кор дар ширкати атомӣ гуфта гузаштам. ҳозир як чизи дига нагуфта мондам. ҳозир мехоҳам ҳамина барои шумо фаҳмонам. онҳое ки шаҳрванди тоҷикистон ҳастанд, загранпаспорткати регистратсия намешавад духтарои азиз. регистратсия вид на жительство ва иннени русӣ, паспорти русӣ кати ва паспорти тоҷикӣ кати регистратсия мешавад. боз як саволи дига буд ки шаҳрвандони тоҷикистон кор кардан наметавонанд, маошашонро гирифтан наметавонанд. духтаро, иҷозатномаи гирифтагӣ дар рӯзҳои наздик, хулоса ҳамин соли 2024 дар тоҷикистонам официально кушода мешавад атомӣ. ба ҳамин хотир марҳамат таваҷҷӯҳ кунед ба ширкати беҳтарин, ба командаи ман барои кор, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. так акнун духтаро камтар саволотонро ҷавоб медиҳам. апаҷон як бор номи мана гиред. хушрӯз Ниёзов навиштаги буданд. хушдил Ниёзов. хуш омадед хоҳари азизан. ба фикрам ин кас хушдил Ниёзов, хуш омадед ба эфири мо. апаҷон себа аз куҷо гирифтед? себа додарам овард. додарам ҳамин магазинова себ тақсим мекунад. ин себ вай шудааст, возврат шудааст, овард. ҳозир переборка карда истодаем. хай оилаи калон ҳамин хел духтаро, ҳамин хел мисол ҳама чиза харидан намешавад ки вақте ки оила калон бошад, фарзанд бисёр бошад, ҳама чиза аз магазин харидан намешавад. салом аз Калужской области, Жуковский район, беҳтарин зан. саломат бошед хоҳари азиз. так салом алейкум апаҷон, барори кор. раҳмат духтарони азиз, бо дуои ҳамаи шумоён. уже хеле ки одат кардам духтаро, ҳар бегоҳӣ эфир баромадам. ба тихо, не надо её так мучить, не надо обнимать её без конца. ҳам як кӯдакчаи ана михел ино гирду атрофаш ба ҳама каса парвона. так Закияи Акрам, созен хубен, саломатитон созай фарзандон, созай худоро шукр, ҳама хуб. Аҳмед Мусоев, салом апаи ширин. ва алейкум салом.
Так, қоқ мекунед, баъд компот мекунед, пирогда медозен, ҳамин хелапаҷон. Бале, бале, хоҳари азиз. Вақте ки павидла тайёр мекунам, беҳад болаззат мешавад, духтаро. Кани наздик бошед, ки ҳаматон ба яктаги банкачава тайёр карда тиям аз ҳамин павидла. Угашат кунам гуфти рӯсо, ки беҳад болаззат мешавад. Бо аромати медонед, ҳамин хел чӣ хеле цитрусовый аромат медиҳад. Отпусти её, ты сейчас уронишь. Отпусти ее. Уронишь. Отпусти. Ана Михаил духтаро. Ина дидед? Чӣ хел ҳамаша як хела карда майда карде. Монанди ҳами аппарат кати майда кардагӣ барем. А Михаил духтаро. Хасанҷон убежал, да? Не хочет работать. Ина Ҳасанҷон аллакай гурехта рафт. Машаам нест. Маша дар хонаи модарам ба ёрдам метиҳад. Ана Михаил. Салому алейкум. Шумо аз Москва чанд соат роҳи хонатон? Мо аз Москва 36 соат поезд катӣ, самолёт катӣ 2 соат. ин кӯдаки Парвина ширинча. Бале, кӯдаки Парвина. ин ҳами хел ширинак ки аҷоибот. Барои ҳама вай монанди як куклача бар ин фарзандон дӯсташ медоранд. Чанд килограмм себ апелсин и шакар меандозед? 10 килограмм тақрибан. Ман ҳама чиза тақрибан мекунам, духтаро. Рости гап, ман чизе ки барои худам қулай аст, ҳамин хел тайёр мекунам. Тақрибан 10 кило себ ва 1 кило апелсин, 1 дона лимон. Ана ҳамин хел тайёр мекунам. Дар канали ман ҳаст ҳамин тарзи тайёр кардани павидла, духтаро. Агар удалит кардагӣ набошам, видеоҳое ки вақти удалит кардагӣ будам, мумкин ҳамунҷава буд рецепташ. Порезалась, да, Настя? Нет? Ана Михаил духтаро, ҳатман видео мекунам тарзи тайёр кардана. Ман аввал чӣ гуна тайёр мекунам? Аввал майда мекунем, себа аз пӯсташ тоза мекунем. Баъдан тақрибан 1 соат мепазам ва блендер кати ҳал мекунам. Блендер кати ҳал мекунам ва вай мешавад. Дар охир лимон кати апелсина илова мекунам, шакар илова мекунам. Модари меҳрубон, салом апаҷон, Шаҳлом Ахмамова, раҳмати калон, Исмаил Таҷесаида, намедонам. ин саволҳо ҷавоб додан наметавонам, намедонам духтарои азиз. Не, ҳозираш ба нест, хоҳари азиз, дигар нест. ҳавли чӣ хел хуб аст, беҳад хуб ҳавли. Барои ҳамин серфарзандо ҳавли беҳад хуб. Бо хубии ҳавли мо дар чиз ки канализатсия ҳамаш городской. ин хел вай нест, септику ин хел нест мова. Ҳама чиз городской вай монанди квартираю, лекин боз добавочный ҳавли дорем. Апаи рудоба домашний яблочный уксус кунед, барои харобшавӣ. ҳатман мекунам. Ман метарсам уксусу ин хел чизо хонава барои истоданаш метарсам, духтаро. Хай кӯдакои майда ҳам дорам, калон бошадам, мисол метарсам ки ягон нохост ҳамин мегиранд, мехӯранд, барои ҳамин метарсам. Апаи рудоба соҷида келини беҳтарин соҷида келинам не духтарам. духтари калоним ҳамин соҷида. Медногорск ба манам зиндагӣ мекунам, мехоҳам шумо аз пеш бинам. Азизова. Медногорск ба шумо зиндагӣ мекунед? Ман шумои намешиносам. Мумкин шумо аз Исфара ҳастед, да? Як оилаи Исфара ҳаст ҳаминҷа ва Медногорск ба. Хайрият, каналтон удалит нашудааст. Хай удалит шудагӣ бошадам тамошобино, канали нав мекушоем, проблема не. Агар удалит шавадам гуфтан намешавад, аку мумкин удалит мекунанд. Канали нав мекушоем, ҳеҷ гап не. Дилноза, салому алейкум. Парвина Тоҷикистон намеравад? Не, Парвина Тоҷикистон намеравад. Парвина ҳаминҷа зиндагӣ мекунад. Апаҷон, Соҷида таваллуд накардаст? Закия пурсида истодан. Не, Соҷида тирамоҳ таваллуд мекунад. Так, кӯдакчаро нишон битен. Ина кӯдак. Ина кӯдакчаҳои ман. Кӯдакчаҳои ман. Ина. Тамошобино кӯдакчаҳое бине. Дидед, духтаро? Так не делай, не делай. Забой мне, да, иди сходи.
ина ана ҳамин хел духтаро дидед. салом алейкум апаҷон. ва алейкум салом. ҳамида навиштан. мошолло асалакай беҳад асалак барои ҳама ҳамин вай чӣ мегӯяд мо ва эрмак мегӯянд лаҳҷаи мо кати намедонам боз адабиш чӣ хел мешавад. вақте ки хонава кӯдак бошад чӣ хел ҳама дӯстдориш мекунанд, ҳама қатиш бозӣ мекунанд. ана михел духтаром дӯст медоранд, ҳамаш дӯст медорад. Лиза, закрой, а то сейчас будет стучать, соседи будут жаловаться. хафа нашав, инқадар набудем бо хоҳарҷон, ин саволтон ба ман ҷавоб додагӣ ҳастам, аллакай ҷавоб додагӣ. кӯдакҳои дигариш Тоҷикистон ба мебиён ба наздикӣ. салом алейкум апаҷон. ва алейкум салом. 305 нафар шудем, онҳое ки нав ворид шуданд. хуш омадед духтарони азиз. ба ҳаматон рӯзи хуш таманно дорам. кӯдакча 1.5 сола. апаҷон регистратсияам нашуд. регистратсиятон мумкин паспорти загран кати шудагӣ бошад, барои ҳамин нашуд. паспорти тоҷикӣ кати регистратсия мешавад духтаро. регистратсияи глобалӣ паспорти тоҷикӣ кати, баъдан паспорти русӣ кати, вид на жительство кати, внж кати, яъне внж ва рвп кати ҳам мешавад ба фикрам. так духтаро лайка, духтарои азиз, ҳамин Сафияҷон рост гуфтан, лайка пахш кунед духтаро. барои канали мо пешрафтанаш бояд шумо лайка пахш кунед духтарои азиз. Чё она хочет? Помой ей яблоко одно, дай, Настя, вон там помой, дай, почисть, дай. Тихо, не мешайте мне. Ана Михаил, духтарои азиз. Так. хай тақдир ҳамин будааст духтаро. тақдиру насиб ҳамин будааст. салом. так Саид Султонов. салом алейкум хоҳарҷон, созен Парвинара аз номи ман салом гӯед. ҳатман салом мегӯям. апа ин Настенька ё Лиза? Настя, калоним Настенька. дуюмаш Маша. Маша дар хонаи модарам. ҳозир модарам ба ёрдам метиҳад, вай духтари модар. Лиза бошад дар ҳамин ҷа. Лиза, Лёня, Ҳасан Ҳусейн. Ҳусейнҷон ҳаминҷа, Ҳасанҷон ягонҷо рафт, гурехта рафт. Вай ба кор тобу тоқат надорад. камтар вай коргурес. Не ҷудо нашудааст ҳоле. так хоҳарҷон зани так успед намекунам хондан ба Парвинара чӣ ба нишон наметиҳем? Парвина ҳозир дар кор аст духтаро. салом, шумо чанд писару чанд духтар доред? худоро шукр 4 писару 4 духтар дорам. 8 фарзанд. шукри беандоза дар гоҳи худованд ба. так кор баромадан. бале, кор баромад. бумерангом вернется. Обязательно вернется. так хони шумо ба зиндагӣ мекунад. бале. так апа келинатон кор мекунад ягонҷо? ба не, келинам кор намекунад духтаро. келинам уже мисол сроки хел наздик омадагӣ кор намекунад. хонава мешинад. ҳозир хонашон рафтагӣ 13 мебиёд. хонда истодааст. ҳозир повышение квалификатсиява хонда истодааст. банковские дела тамом кардагӣ, хатм кардагӣ мехонад. ҳозир курс ба рафта истодааст. хай барои худаш дар кор мешавад. Парвина, бале, Парвина шаҳрванди Россия дорад. бале. так себа қоқ мекунед? бале, себа қоқ мекунем духтаро. барои зимистон аллакай ҳозир тайёрӣ. нав аз зимистон баромадем, аллакай боз зимистон ба тайёрӣ духтаро. кани ки ҳамин хел
шахсан ман ҳамин хел тобистон шуд, барои зимистон тайёрӣ. Аз зимистон баромадем, ҳаракати боз зимистонан ҳамин хел. Духтаро ҳаёт ҳамин будааст. асос ҳамин тинҷ бошад, дунё тинҷӣ бошад, фарзанду сиҳат саломат бошад. Лёнчик, я тебя вижу. Фарзанду сиҳат саломат бошад, ҳамаш мешавад. Хона дорад Парвина. Так, салом ба ҳама ва алейкум салом. Инҷа Фарида, потом будешь целоваться. Инҷа Фарида пурсида истодаанд ки чӣ хел шумо лимона заморозит мекунед. Лимона хоҳарҷон аввал мешӯем, полотенца кати қоқ мекунем, чтоб тар набошад, об надошта бошад. Баъдан анами хел чӣ хеле ки себа ина бинед, чӣ хел себа дольками майда кардем, анами хел ин дастои мана бинед чӣ хел чиркин. Анамин дольками майда мекунем лимона, баъд пластом мегӯянд, ҳамин тунук карда, баъд заморозит мекунед мешочкаво монда. дар рӯзе ки тобистон хӯрам, ғами зимистон беҳтарин кор мекунед. Бале хоҳарҷон. Так, салом алейкум. Чаро Парвина хонаи худаш намеравад? Барои он ки як худаш танҳо фарзандош биёд, баъд меравад хонаш ба. ҳам кӯдакаш детсад ба ҳоли нарафтааст, детсад ба формит кунад, баъд хонаш меравад. Так, Таманно Ҷаборова, апаҷон писари калонитон чӣ кор мекунад? Писари калоним МВД ва кор мекунад, худо ва шукр. Ҳамин МВД Россия ва кор мекунад, участковый. Так, апаҷон бахшиш шавҳари худат нест. Падари фарзандо нест, падари фарзандо рафтагӣ. Ба ин саволато ман уже ҳазорон маротиба ҷавоб додагӣ ҳастам. Так, апа дар пособие чӣ хел подавать кунем при разводе? При разводе духтаро беҳад осон пособие подавать кардан. Ваятона намепурсад доходи шавҳаратону, мисол вақти при браке ягон чиз хариду фурӯш кардагӣ бошед, мисол хона фурӯхтагӣ бошед, мошин фурӯхтагӣ бошед, пособие адобрит намекунад, ко а вақте ки агар развод дошта бошед адобрит мекунад пособие. Баъдан ҳамин нашоти пособия бисёр мепурсанд ки ҳамин кор ба таъсир мекунад ё не, барои чи ин не мепурсанд. Ягон зарра коратон ба пособия таъсир намекунад. Мисол ё ки коратон пособия ва таъсир намекунад. Чӣ хел ҳозир мефаҳмонам. Вақте ки шумо маоши миллионнива баромадед, доходи миллионнива духтаро, баъд ана он вақт таъсир мекунад. А вақте ки маошатон 1 миллион шавад духтаро, он вақт уже пособиям дар кор не, ҳамин хел нест. Апаҷон ман мати одиноки пособие метиҳам кӯдакон ба номи худмай. Беҳтарин. Агар мати одиночка бошед, ин беҳад осон пособие гирифтан. Так, шикоят ҳамин органҳои дахлдор машғул аст. Ҳамин кати шикоят давом дорад, ҳоли решения набаровардан. Дай мне табурет, пожалуйста, я сяду. Так. Так, салом апаи Рудоба, шумо да Парвина чӣ мешавад? Парвина ҳамдиҳаи ман мешавад. борон намеборад духтаро. Замирахон Ғафурова навиштанд ки борон борад чӣ мешавад? Борон борад, ин хел клеёнкаҳои калон дорем, мепӯшем, лекин уже ин ҳафта тамоман борон намешавад. Ман уже прогноз погодаи дида, баъд уже ҳамаша майда кардам духтаро, бе ташвиш, ҳамаша фаҳмида, баъд уже майда кардана сар кардам духтарои азиз. Так, ман 2 моҳ мешавад, моҳи налог дорам, шавҳарам официально кор мекунад, мешавад пособие супорам. Акнун ҳозир 2 моҳ бошад, мумкин ки адобрид намекунад. 6 моҳ кор, аз 3 то 6 моҳ адобрид мекунад. Агар амин стажи коритон ё ки налогатон аз 3 моҳ зиёд бошад, баъд адобрид мекунад. Салом аз Москва. Кори атомӣ официально не, сетевой бизнес, официально нест. Апаҷон чӣ реза каросед? Себ майда карсодем. Себ 419 нафар шуданд.
онҳое ки нав пайваст шуданд, хушомадед духтарони азиз. ассалом апаи рӯдага, зиндаю сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат. ҳамаи шумоён низ саломат бошед, сарбаланд бошед. Так. ассалому алайкум апаҷон, шумо нағзми мо пособие отказ омад, самозанят ки шуд, мегирем пособие, тоғри кунем мешавад ми. Самозанят ҳастам ҳозир официально, агар мисол налог достаточно супоридагӣ бошед, баъд ҳозир одобрид мекунад. ҳозир ин хел налогои одамо, мисол налогои ин хел левой гӯем, налогои левой ка типи шудагӣ будан, ҳозир ҳамааш ба отказ омадагӣ. апаҷон ҳамин лайка чӣ хел монем. духтаро дасти роста бинед, тарафи рости телефонатон ба якчандта смайлик мебурад, аз ҳама болош ба дилак ҳаст. Дилака пахш мекунед, анами лайк мешавад. кори атомӣ ҳаром аст мегӯянд. акнун ин кори, ҳама кори сетевой бизнеса ҳаромам мегӯянд, ҳалолам мегӯянд. ягон кас ҳоли тасдиқ кардагӣ нест ки ҳамин кор ҳаром бошад ё ҳалол бошад. ягон кас ин чиза акнун агар уже шубҳа пайдо кунед, ҳаром гуфта, уже барои шумо ҳаром мешавад. на танҳо кори атомӣ, любой чиз дар зиндагӣ, мисол ҳама кор, ягон кас ҳалол ба фикрам ки акнун 100% зиндагӣ намекунад, кораш ҳалол бошад ё дига бошад. магазин ба кор мекунад, одамо савдо мекунад, аз тарозу мезанад, инам ҳаром ба фикрам. амина нависанд. апаҷон чӣ ба ҷавоб наметиҳен? ман ба саволатона нахондам. ина ҳозир саволатона мехонам. ино ҷиян дар замин буридагӣ чиян? дар замин буридагӣ себ, духтаро, себи қоқ карда истодаем барои зимистон. апаҷон як чӣ пурсам? пурсед, марҳамат. апаҷон келинтон ҳомила? бале, худоро шукр ҳомила. салом апа, ман зан ҳастам, шумо одами бо мане, бо маърифат. қатъи ман қатъи ягон кас сар ба сар намешавам, духтаро. ман аз олмон тамошо мекунам. обхезӣ чӣ шуд дар Оренбург? обхезӣ тинч шуд, тарафи обхезӣ нашуд. Оренбургский область ба шуду, вайба нашуд. шаҳри мова нест обхезӣ. так, ҳама ҷо тинч шуд. саодат. ассалому алайкум аз Москва. ва алайкум салом. тиха тиха ниму келин хешу табор нест. келини бачам худаш интихоб кардагӣ, хешу табор дорем. так, региони шумо ВНЖ қабул не тамоман гражданство ВНЖ тарафи мова тамоман беҳад строги, духтаро, беҳад строги. подними её. маро корда гирен, ёрдам кунен. СССР навиштан, маро корда гирен, ҳатман хоҳари азиз нависед. ватсапи ман банависед. дар охири ҳамин эфир номерои ватсапама закрепит мекунам дар комментария, дар якум комментария ҳатман нависед. кор мекунем. агар нияти кор кардан дошта бошед, марҳамат нависед. кор кунам. суҳроб гиёев навистанд ки мехоҳам кор кунам дар атоми. марҳамат, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд ба командаи ман, духтарони азиз, марҳамат, кор мекунем. якҷоя кор ва фаъолият мекунем. мадина камолова навиштанд, шуморо беҳад дӯст медорам. ман ҳам инчунин ҳаматона дӯст медорам, духтаро, ҳаматона қадр мекунам. всех вас люблю и ценю, гуфти русоки. ҳамин мавзӯи парвинаи маҳкам кунед, духтарои азиз. ҳама аллакай фикру ақидаша навишт. тамом. келинатон таваллудаш чанд? 2002 таваллуди соҷида. бо қабул мекарда бошанд. боб навиштанд. апаи рудоба, мара намехонӣ? мехонам, чӯ намехонам. сабр. ин қа себ аз куҷо гирифтед? ин себа додарам овардааст. так, саволам ба ҷавоб надодед, нашунидам. апаҷон, ин қадар себро аз куҷо гирифтед? гуфтам, ғайратовар додарам. ман аз ашт мешавам. ҳусейн саидов. ашт, ноҳияи ашт. апаҷон, барои компот бо чиҳоро қоқ кардан мумкин? ҳамаи чиза мумкин. вишня,
себ, олу, ҳамаи чиза қоқ карда мумкин барои венжи қабул мекарда бошанд ё ки бо ҳамин атминит мекунем. Намедонам духтаро ҳозир беҳад основа бояд бошад, знание русского языка бошад, лекин тарафи Алтайский крайба бе ҳамин чунучаро қабул мекунанд, осон қабул мекунанд. Так, чи Виктория навиштанд ки равғани хуб дорад. Чи равғани хуб дорад? Шумо ба фикрам доруҳои атомия дар назар доред, бадҳои атомия? Бале бисёриёш дорад, лекин барои мусалмоно чизе ки ҳалол аст, ҳамин чизое уже аллакай ихтироъ карда буроварданд. инқадар кӯдака чӣ хел нигоҳ мекунед? Ҷанг намекунанд бо якдигар? Албатта ҷанг мекунанд, беҷанг намешавад. Ҷанг мекунанд. Ман барои чӣ охир модар барои чӣ успокоит мекунад? Ҳамаша муросо метиҳанд. Дар чанд рӯз себо қоқ мешавад? Дар 4-5 рӯз ба фикрам қоқ мешавад. Не надо. Сейчас нечаянно ударився цемент. Так, хоҳарҷони азиз, фарзандони ҳамин таваллуд ё не? Фарзандам ҳаминҷа таваллуд кард, документ карда метонем ё не? Агар основа дошта бошед, документ мекунед. Гавҳар Ҳосилова савол доданд. Агар шаҳрванди Россия бошед, худатон метонед. Агар надошта бошед, намешавад. Так, Парвина хона дорад духтаро. мефаҳмонед чӣ хел қоқ кунам ки хушрӯ шавад? Ман мекунам безеб мешавад. Лекин духтаро ҳамин рост мегӯед ки аз сорти себ вобаста аст. Аз сорти себ вобаста қоқ кардан. Мисол баъзе себо сиёҳ мешавад, мемонад. Акнун ҳоли нишон метиҳам қоқ шавад чӣ хел мешавад. Манам акнун намедонам чӣ хел бояд. салом аз Питер. Ва алейкум салом. Румтур накардед кай мешавад апаҷон? Бовар кунед вақт надорам. Пагоҳ мумкин ҳаракат мекунам, мумкин мекунам. Пагоҳ румтур мекунам духтаро. Хай акнун румтурам чи хонаи дабдабаю ҳамҳамаям надорем. Ҳамин простой хона барои ман асос муҳим тоза бошад, озода бошад. Потише. Тоза бошад тамом. барои фарзандо ҷои хоб ҳаст, шкаф дорад барои сару либос пах кардан. Ана ҳамин. Так, Озод Оқилов, чӣ ба лайк кам? Ҳамуна гӯед лайк беҳад кам аст духтаро. Так. Ман мақулаи хонатон тоза кай золушкача навиштан. Ҳаракат мекунам ки тоза бошад. Духтаро ман беҳад ҳамин тозагӣ ва аҳамият метиҳам. Духтаром дӯст медоранд тозагия. Лекин баъзе вақт мешавад ҳама ҷой бардак мекунанд, баъд бо худашон тоза мекунанд. ҳамин хел. вақте ки ҳамин кӯдак дар муҳити тозагӣ, озодагӣ калон мешавад, баъд худашам кӯшиш мекунад ки барои фарзандои худаш ҳамин хел условияҳое создават кунад. вақте ки ҳамин дар хона заберите у меня 2, она сейчас туда пошла упадет. вақте ки дар хона ҷангу ҷанҷолу атмосфераи ҳамин вайронӣ, атмосфераи ҳамин чирк бошад, фарзандам анами хел калон мешавад. барои ҳамин кӯшиш мекунам ки ҳама чизашон муҳайё бошад. ин хел мисол сару либосҳои брендови не, гаджетҳои пешрафта не, ҳама чиз ҳамин чени ҳамин зиндагӣ мо. Так. Шаф СС ҷавоб тиҳед. Чӣ ва ҷавоб тиҳам духтаро? Так, салому алейкум апаи Рудоба, бандаи Аллоҳ навиштам. Ва алейкум салом. жалобаҳотон дар каналтон чӣ шуд? 2 жалоба омадаги духтаро. 20 чандта видеоҳома удалит кардам. Так, номерота навиш, Шукрия навиштанд. Менависам Шукрияҷон дар охири ҳамин эфир закрепит мекунам. Так. Апаҷон барои шумо 10 медал кам аст.
фарзанд чӣ хел гирам, чӣ хел документ кунам. Агар шумо шаҳрванди Россия бошед, шумо администратсияи шаҳратон ба меравед, ҳамунҷава органи опека мешавад, ҳамин кабинеташ специально мешавад, органи опека и попечительство гуфтагӣ кабинет мешавад. Ин ҳамаи ҷова ҳаст, ҳамаи шаҳрҳои Россиява ҳаст. Ҳамунҷа меравед, хоҳишатона гап мезанед, заявление менависед. Агар шумова мисол ҳамаи ҳамин стандартҳое ки ва ё мондагӣ ҳамаш ба шумо агар ҳамун ваятон туғри гирад, документотон хонаи зист дошта бошед, ҳамаш доходотон агар мисол туғри гирад, баъд шумова адобрид мекунад. бале, бачаи Парвина нағзакак асалчаи. Умеда, иди ко мне. Идем, дочь, иди ко мне. Она просто хочет нам с тобой подружиться. Ина. Иди ко мне. Ина, духтара. Все, потом. Так. Инчи пончик не, Сабрина Ҷабборова навишта. Инчи пончик не, ин себ қоқ карда истодаем. Хорошо. Так, ширинак. Беҳад ширинак аст. Ассалому алейкум, Рудоба буча, шумо дуруст мисаломатитон нағз ми? Ва алейкум салом, худоро шукр, нағз. Чӣ духтаро? Вроде камераи телефонама тоза кардагиам. А вот эти вот необычные вот эти безумные. Да, безумные. И кадар духтари ширин, меня как зовут? Я не знаю, как вас зовут. Так, салом алейкум, машалло, апаҷон беҳтаринен ба ҳар гапои одамо бетарбият, аҳамият натиҳ. ҳамин хоҳара як вайашон ба ман ҷавоб диҳам, духтаро, ҳамин мехоҳам ки як хоҳар як чиз навиштан ҳозир. Ман ҳамин рубоиёти Умари Хайёма беҳад бисёр мехонам, нағз мебинам, ҳамин шеър хонданаву китоб хондана беҳад дӯст медорам, духтаро. Ман бисёр дар давраҳои ҳамин ҷавонӣ бисёр шеър мехондам. ҳамин як хоҳара ҳамин саволашон ба ҷавоб метиҳам ҳозир. ҳамин Умари Хайём гуфтагӣ ки забони русикати: «Не верь тому, кто говорит красиво, в его словах всегда игра. Поверь тому, кто молчаливо творит красивые дела». Ана ҳамин саволатон ба ана ҳамин ҷавоб, духтарои азиз. Хай боварӣ дорам ки бисёриятон русия хушрӯ медонед. Ну, скажите, что вам сказать? Меня зовут Нозанин. Красивое имя, очень красивое имя, Нозанин. Я прям вот уверена, что вы как свое имя красивое. Нозанин это означает красивая, красавица, правильно? Так, рост гуфтас Умари Хайём, беҳад рост гуфта. Салом апаҷон. 305 нафар, духтаро, 305 нафар дар эфир ҳаст. Ақаллан 200 нафар лайк мондагӣ нестед. Духтаро, акнун оиди кор як бори дигар хотиррасон мекунам ҳаматон ба беҳад кор дар ширкати Атоми осон аст, духтарои азиз. Хариди ҳармоҳа нест. 6 моҳ ба як маротиба харид мекунед. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед ба командаи ман, духтарои азиз. А покажите свое лицо интересно. А мое лицо есть в моих других влогах. Я сейчас не могу свое лицо показать вам, потому что вся потрепанная, честно говоря. Так. Билат насок тамин. Духтарои азиз, нашуд кори Атоми биёед гап занем. Онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд то ҳол, марҳамат ба рақамҳои ватсапи ман нависед, духтарои азиз. Як ҷоя ҳамкорӣ мекунем. Хариди ҳармоҳа дар кор нест. 6 моҳ ба як маротиба маҳсулота харидорӣ мекунед. Бо тариқи сохтани команда пешравӣ мекунед, духтаро. 36 дақиқа шуд аллакай. Биёед влогамона, эфирамона ба охир расонем, духтаро. 296 нафар мондааст дар эфир, тамом. Влогамона ба охир мерасонем, духтарои азиз. Насиб бошад
пагоҳ ман як видеои тайёр дорам, монтаж мекунам. баъд дар бораи пособия боз маълумоти пурра медиҳам духтаро. ҳозир ман корама давом диҳам. То шаба бояд ман ҳамин 8 коробкаи дигара майда кунам. то эфирҳои оянда духтарони азиз пагоҳ боз эфир мекунам, бегоҳӣ ана ҳамин вақт боз эфир мекунам. ҳаматон дароед дастгирӣ кунед. аз ҳаматон миннатдор ҳастам духтаро. дар охири ҳамин эфир номерома мемонам. марҳамат, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд нависед духтаро, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. саломат бошед, сарбаланд бошед, хонаобод бошед. ба ҳаматон ҷаҳони сипос як бори дигар.